агар ҳангоми тамошои филм танҳо ҳунару маҳорати ҳунармандон, коргардон, наворбардор, филмноманавис ба назар расад, пас дар ин баробар кори ширкате ки филмро сарпарастӣ менамояд аз мадди назар дур намемонад. Салом бинандагони гиромӣ, бо пешниҳоди се ширкати филмофарии машҳури дунё бахши топсеро манзуратон менамоем. дар сегонаи беҳтарин ширкати филмофарӣ киностудияи DreamWorks мавқеи сеюмро ишғол намудааст. ин ширкат дар рушди филмҳои аниматсионӣ саҳми назаррас гузошта филмҳои тасвирии Мадагаскар, кунг-фу панда ва чанде дигарро таҳия намудааст ки мавқеи худро миёни алоқамандони синамои ҷаҳонӣ пайдо намуданд. дар ҷаҳон ширкатҳои филмофарӣ хеле зиёданд. яке аз онҳо ширкати филмофарии амрикои DreamWorks мебошад. ин ширкат 12 октябри соли 1994 аз тарафи се чеҳраи шинохтаи синамову мусиқӣ Стивен Спилберг, Ҷеффри Катценберг ва Дэвид Гиффен таъсис ёфтааст. аслан ширкати мазкур танҳо дар истеҳсоли филмҳои тасвирӣ саҳм дорад, яъне филмҳои тасвирӣ истеҳсол менамояд. худи калимаи Dream маънои орзу ва калимаи Work бошад маънои кор, яъне дар маҷмӯъ DreamWorks маънои орзуи корро дорад. аз замоне ки ширкат қадамҳои аввалинашро дар таҳияи филмҳои тасвирӣ шурӯъ намуд, ба зудӣ дигар ширкатҳои филмофарӣ ба ширкати номбурда шартномаҳои ҳамкорӣ набастанд, зеро аз сабаби навтаъсис будани ширкат барои рушду пешрафти он намояндаҳои ширкатҳои дигар изҳори нобоварӣ менамуданд. Мастер Шифу? Я вовремя? Нет. Время – это иллюзия. Есть только сейчас. А сейчас? Это вовремя? бояд гуфт ки ширкати мазкур баъди 2 соли фаъолият корашро қатъ намуд. бо назардошти камбудиҳо дар ширкат баъди 2 сол боз фаъолияташро идома дод. акнун ширкат барои таҳияи филмҳои тасвирӣ шурӯъ намуд. ин ҳам бошад бори нахуст соли 1998 бо рӯи кор овардани филми тасвирии шоҳзодаи Миср мавқеашро дигар намуд. сипас соли 2002 филми тасвирии роҳба Элдорадоро рӯи пардаи синамо овард ки номи ширкатро миёни ширкатҳои дигар муаррифӣ намуд. соли 2003 филми тасвирии Симбодро дар жанри драма таҳия намуд ки мақсади аввалин кормандони ширкат ҳамин буд. Yeah. But the greatest challenge he'll ever face. We are going to die. филмҳои тасвирии машҳуре ки дар зери сарпарастӣ ва истеҳсолии ширкат таҳия шуданд, аз қабили Шрек иборат аз 4 қисм, Мадагаскар иборат аз 3 қисм, кунг-фу панда иборат аз 3 қисм ва чанди дигар мебошанд ки ҳамеша дар дилу дида ҷойгоҳи хоса доранд. ҳамчунин ширкати мазкур дар рӯи сабт овардани филмҳои тасвирии телевизионӣ саҳми калон дорад. аз қабили ҷашни кунг-фу панда, Мадагаскар ва ғайраҳо мебошанд ки наврасону кӯдакон пайваста тариқи телевизионҳо тамошо менамоянд. истеҳсолкунандаи филмҳои тахаюлӣ ва аниматсионӣ доранда як қатор ҷоизаҳои синамоӣ барои саҳми арзишманд дар рушди синамо ва инъикоскунанда як қатор филмҳои тахаюлии диданӣ ки имрӯз дар бозори синамои ҷаҳонӣ рақобат доранд, ин ширкати бонуфузи филмофарӣ Marvel аст. ин ширкат яке аз ширкатҳои бонуфуз дар ҷаҳон аст ки 7 декабри соли 1993 ба фаъолият оғоз намудааст. бояд қайд намуд ки ширкати Marvel намояндагии ширкати филмофарии Walt Disney буда дар аввал бо номи Marvel Entertainment шинохта буд ва моҳи августи соли 2015 номи Marvel-ро гирифт. муассиси он продюсери варзида Кевин Фейҷ мебошад. ин ширкат бештар дар таҳияи филмҳои тахаюлӣ саҳми назаррас дошта, филмҳои аниматсионӣ низ омода менамояд. ҳамчунин бо дигар ширкатҳои филмофарӣ аз ҷумла бо Asri Beast Fox, Sony Pictures ва Walt Disney шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида, филмҳое ки ба ин ширкат шӯҳрати ҷаҳонӣ оварданд, инҳо филмҳои Одамони номаълум, Одам Анкабут ва Одами оҳанин мебошанд. ширкати мазкур то инҷониб як қатор филмҳои гуногун жанрро таҳия намудааст ки миёни алоқамандони синамо шӯҳрати беандозаро касб намудаанд. ҳамчунин филмҳои Халқи фавқулода, Тор, Одами оҳанин, қисмҳои 2 ва 3, Интиқомҷӯён, Одам мурча, Паланги сиёҳ, Капитан Марвел ва дигар филмҳо мебошанд ки дар кори коргардонҳои шинохта рӯи экранҳои синамо омада бо ҷоизаҳои гуногуни синамоӣ аз ҷумла Оскару Глобуси тиллоӣ қадрдонӣ карда шуданд. бояд гуфт ки ширкати мазкур филмҳои аниматсионии Одам Анкабут, Одамони номаълум, Чоргонаи олиҷаноб ва дигар филмҳои тасвириро таҳия намудааст. инчунин филмҳои Абадиҳо,
аватор, муҳаббат ва раъду барқ, паланги сиёҳду ва чанди дигар филмҳоро ширкати мазкур тасмим гирифтааст ки дар соли ҷорӣ рӯи экранҳои синамо барорад. طبق تحلیل کارشناسان سینما، شرکت فیلم‌آفرین عصر 20 فوکس بنابر تهیه و آفریدن فیلم‌های بلند مضمون و دیدنی موقع اول را گرفته است. این شرکت 31 می سال 1935 از جانب چهره شناخته سینما ویلیام فوکس در ایالات متحده آمریکا تأسیس داده شده است. معلومات بیشتر را در ادامه بخش خواهید فهمید. شرکتی مذکور در اساس نتیجه یکجایشوی دو شرکت فیلم‌آفرین فوکس فیلم کورپوریشن و 20th Century Pictures تأسیس یافته است. فیلم‌های معروف این شرکت از قبیل جنگ سیاره‌ها، فیلم اواتار، دوره یخبندی، ریو، بیگانه، سیاره همدونه‌ها، تنها در خانه و دیگر فیلم‌ها می‌باشند. این شرکت در تهیه فیلم‌های سلسله‌ای نیز سهم داشته. فیلم‌های بتمن، معلومات‌های مخفی، فوتوراما، سیمپسونی، گریفینی و پدر آمریکایی نیز به این شرکت مشهور تعلق دارند. شرکت مذکور عضو اسوسیاسیون کینماتوگرافیای ایالات متحده آمریکا بوده. 10 فیلم گوناگون ژانر در کار 10 کارگردانی شناخته در یک سال تهیه گردیدند. واقعه‌های جالب و تخیلی فیلم شرکت را وادار نمود که ادامه تهیه فیلم ددپول 3 و آدمان نامعلوم را خود سرپرستی نماید. در طول فعالیت خود شرکت عصر 20 فوکس سهم خود را در رشد سینما گذاشته. در این مدت یک قطار فیلم‌های گوناگون ژانر را روی پرده سینما آورده است که میان هواداران و علاقه‌مندان سینمای جهانی محبوبیت خاصی را به دست آورده است. بیننده‌های عزیز، با پیشنهاد بخش تاپ 3 درباره شرکت‌های فیلم‌آفرین مشهور دنیا معلومات زیادی به دست آوردید. با پیشنهاد دیگر نویدهای جالب سینمایی در برنامه‌های آینده به شما معلومات خواهیم داد.